чаро Жириновский дӯстдори муҳоҷирони тоҷик шудааст? пас аз оне ки бемории коронавирус дар саросари ҷаҳон паҳн гардид, аксари муҳоҷирони Русия ба ватан баргаштанд. ҳоло Русия ба коргар ниёз дорад. раиси ҳизби либерал-демократи Русия Владимир Жириновский дар мусоҳиба бо рӯзноманигор Владимир Соловьёв гуфт ки агар Русия ба коргар ниёз дошта бошад, бигзор бештар аз Тоҷикистон ҷалб шаванд. Русия ҳуқуқи интихоб дорад. бештари муҳоҷирони меҳнатӣ бояд аз Тоҷикистон ҷалб шаванд, изҳор дошт Жириновский. баробари ин раиси ҳизби либерал-демократи Русия дар посух ба суоли Владимир Соловьёв илова кард ки ӯ дар сафари охираш ба ҷумҳурӣ дар ин масъала бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гуфтугӯ карда ба тавофуқ расидааст. ёдрас мешавем ки тибқи иттилои Гулӯра Ҷабборзода, сардори вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон, тӯли 6 моҳи соли равон 129807 шаҳрванди Тоҷикистон барои кор ба хориҷа рафтаанд. Ҷабборзода гуфт, ин рақам нисбат ба соли гузашта 57% камтар аст. тибқи гуфтаҳои ӯ, агар маълумоти омориро муқоиса намоем, пас дар соли 2020 нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 170 000 нафар камтар муҳоҷирон барои дарёфти кор ватанро тарк карданд. Номбурда гуфт, аксари шаҳрвандони Тоҷикистон дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ барои кор ба Русия рафтанд ки теъдоди он ба 117 000 мерасад.